шаҳрдории душанбе хабар дод ки нархи роҳгиро дар ҳама намуд нақлиёти ҷамъиятии пойтахт боло меравад. бино ба тасмими идораи душанбе нақлиёт аз 10 ноябри имсол нархи сафар дар автобусҳо 1 сомону 80 дирам мешавад. ин роҳгиро ҳоло 1 сомону 20 дирам аст. арзиши ҳаракат дар шаҳр бо троллейбусҳо аз 1 сомонӣ то 1 сомонӣ боло меравад. инчунин сафар дар дохили шаҳр дар микроавтобусҳо 1 моҳ баъд 2 сомону 50 дирам хоҳад шуд. феълан ин нарх 1 сомону 60 дирам аст. таксиҳо ҳам аз болоравии нарх канор намемонанд. агар ҳоло мусофирон барои ҳар 1 километри ҳаракат дар такси 2.5 сомонӣ мепардозанд, пас аз 10 ноябр ин нарх 3 сомонӣ мешавад. шаҳрдории душанбе далели боло рафтани роҳгироро ба гарон шудани нархи сӯзишворӣ ва қисмҳои эҳтиётӣ пайванд додааст. дар 2 моҳи ахир роҳгиро дар тоҷикистон ба таври чашмрас боло рафт ва ронандаҳои мусофиркашҳо гуфтанд агар чунин нашавад кори онҳо аз ҷиҳати молӣ зараровар хоҳад буд. вале аз сӯи дигар мусофирон мегӯянд боло рафтани роҳгиро ба буҷаи бе ин ҳам на чандон устувори хонаводаҳо зарба мезанад.